орзу раҳимо номрои ман 126 856 14 дар метро марино қарор дорам сағира дашном накун ман мардак ма бачаам риша нигаг ба ми риш нахуд марам хеле гапо бигӯй таку касофат худои меҳрбону чукитра қоқат кана ки учук дига соф нахеза соф нахеза та нахуд мардака душнон кунӣ та медонӣ чӣ дар дорӣ та дар кунут кирм дорӣ на дидӣ тра бояд табобатат кардар ку биё пешави шери нар бе пул личенит мекунам бе пул фаҳмидӣ як личенит мекунем як курсаки дига ай гемаройта соз мекунем ҷура гемаройта фаҳмидӣ гемаройта соз мекунем ҳама чотка мешава охи баъд як се свечаи дига мезанимад ями худаш як курсиш як се пачка ҳай як моҳаш баъд як се свечаи дига мезанимад ҷура баъд ира фаҳмидӣ ҳа музыкаи сила на музыкаи сила баъд и барои бахват кардани нами шеринара нарик мебиниш барои нами охи наки хел дашнома хорад бародаро комики шуморо ҳами хел душмонтон метани хел гапои сахтон мега ку ман ҳами курсора дорам занг бизанед иншоалло баврақдо дардои ёра мо дар якҷоя ҳама каса личенишон мекунем личен зинда бошед номро 926 856 14 15 метро марино выходи 4